парво надора аҷаб дунёе ки тоҷик бачара ғариб кард стройка баридом ба рӯзи маргиш қариб кард падару модар ба мед ки бачаш ҷои кор дора ай дили бечора ғариб ҳичка хабар надора даҳи асри 21 ҳамаи чиз қиматӣ шид дои бачаи бечора ба хотири сум ғариб шид падару модар да ватан мужда дора бачаша о ғариб биланат батр дарди сахт доштаи бия овози очама шинавидум омад гирям навдум омешава омай гуфтум гашта ватан бирам бесум намешава рафтан намемонад номусум занг мезана гиря дора биё мега арусум думо мешава надидам ёдет кадам ирадон ирепа бахшидума ба хотири ғарибон дасти дуо сӯи худо ҳаррӯз мекунем зора самайлоти сомон эр тоҷикистонтон биёра дӯстоша ждат дора кай миёя ғарибӣ ждат ки мешава ишам миёма ба қарибӣ то ту миёй дер мешава метанам дига каста э беақл чӣ гуфтесай тари нагу кур мешай ма ба хотири ту ғарибам тай барам дур мешай як бора ҳол марабӣ ма чӣ қазоб мекашам даи мулки ғарибӣ ту ки беақл бошӣ гапи сахтам задесай хусмаи бадан кандесай мегум ки ба манам бесай ӯ мара нафамидесай аё телефона кӯш деволора зада ба муҷдасташ хуншор шидак дилиш беқарор шидак ғарибачаи ёшиқ ғамада дилиш қапида туя интизор шидак ғарибачаи ёшиқ ғамада дилиш қапида туя интизор шидак мамиём тоҷик